ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз давлатманд Чӯпонов. чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонед, давлатманд Чӯпонов ба варзигари бразилӣ Карлос Аугусто визу дода ӯро моҳи феврал ба муҳорибат даъват карда буд ва шаби гузашта варзигари бразилӣ ин визави давлатмандро қабул карда розигии худро дод ва дар саҳифаи инстаграми худ ACA ва Дави Рамосро ба қайд гирифта рафтем навишт. ва дӯстон, чӣ гуна ки акнун мебинем ҳар дуи ҷангваро барои ин муҳориба розиянд ва акнун ҳамаи гап дар дасти ташкилоти ACA аст. аммо шумо боша интизори хабарҳои нав мешавед. варзигари тоҷик Саймомин Мадиев бо лақаби Метро Люблино баъди ғалабаи худ дар турнири Октагон 38 ба ҳамаи мухлисони худ миннатдориашро расонда чунин суханҳо навишт: ташаккури зиёд ба ҳар як шахсе ки омада дастгирӣ карданд, онҳое ки дастгирӣ мекунанд, онҳое ки суханҳои хуб мегӯянд. ҳамаатонро қадр мекунам, ҳар як дастгирии шуморо ҳис мекунам. иншааллоҳ боз ҳам дар пеш худро хубтар нишон медиҳем. бо дастгирии шумо ҳамаатонро ба оғӯш мегирам. шумо беҳтаринен. ин ғалаба на танҳо аз ман аст, а балки аз ҳамаамон аст, чунки шумо ҳастен ва бо суханҳои хуби худ, бо лайку комментарияҳои худ ба ман мотиватсия медиҳед, навиштааст Мадиев. мо низ миннатдории худро ба Саймомин Мадиев ва дастаи ӯ барои чунин ғалабаи дурахшон мерасонем ва муҳорибаҳои навбатии ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. чемпиони вазни сабуки UFC Александр Волкановский кафолат медиҳад ки Ислам Махачевро шикаст медиҳад. ислам ҷангвари бақувват аст ва ӯ хуб омода мешавад, аммо ма ба шумо кафолат медиҳам ки ма аз пештара дида бақувваттар мебарам. мушакҳои ма аллакай аз муҳорибаҳои пешина дида калонтар шуданд. 2023 сол аз ҳама соли муҳим барои карьераи ма мешавад. ин сол дар мероси ма таъсири худро мерасонад ва ин сол аз он оғоз мегардад ки ма исламро аз пеши роҳи худ нест мекунам. ин имконияти на танҳо ҷангвари бузург шудан аст, балки яке аз бузургтаринҳо шудан аст, гуфтааст Волкановский. бале дӯстон, агар ки Волкановский Ислам Махачевро шикаст диҳад, пас ӯ дар ҳақиқат яке аз бузургтарин ҷангварон дар ҳама замон хоҳад шуд. аммо ин кори осон нахоҳад шуд, чунки Ислам Махачев айни замон чунин ба назар мерасад гӯё ки ягон ҷангвар ӯро манъ карда наметавонад. ва рӯзи 12 феврал мо шумо мебинем ки кадоме аз онҳо дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонанд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки дар вазни миёна баромад кардан мехоҳад. дар як лаҳза ма дар вазни миёна баромад мекунам 100%. ма муҳорибаи Ҷаред Канонер ва Шон Стрикландро тамошо кардам ва боварӣ дорам ки ба онҳо конкурент шуда метавонам. аммо медонам ки ин кори осон нахоҳад шуд. ма бо ҷангварони вазни миёна ва ним вазнин спарринг гузарондагиам. ма кори хеле зиёдро ба анҷом расондам ва ма аллакай тӯли чанд сол аст ки ин корро мекунам, гуфтааст Макгрегор. хотиррасон мекунам ки Конор Макгрегор дар UFC дар 3 вазн баромад кардааст: вазни ним сабук, сабук ва ним миёна. агар ба килограмм гирем, вазни 66 килограмм, 70 килограмм ва 77 килограмм. акнун ӯ боз дар вазни миёна, яъне 84 килограмм баромад кардан мехоҳад. ана барои ҳамин корҳо Конор Макгрегорро бисёриҳо дӯст медоранд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.